Ассалому алайкум, акай Ҳоҷӣ Мирзо. Намозҳои қазои имрӯзаро ё гузаштаро баъд аз намози витри воҷиб хондан мумкин аст? Мумкин аст. Намози қазоӣ, бародарои азиз, ҳамин се ҳолате ки ҳолатҳои намоз нестанд, яке баъди субҳ дамидан то тулӯи офтоб, ки гӯем назди тулӯи офтоб, яъне нав офтоб берун шудааст, ин ҳолат ҳолати завол ва ҳолати ғуруб, се ҳолат ҳолати намоз хондан нест. Агар намози қазоро мо дар субҳ дамад, ҳатто агар мо пеш аз суннати бомдодам қазоёмона хонем, баъдан суннат хонемам ҷоиз мешавад. Ва ҳамчунон агар фарзи бомдодам хонем то баромадани офтоб қазоям ки хонем дуруст мешавад. Фақат дар мазҳаби худмон мувофиқи ҳадисе ки дар Бухорӣ ривоят шудааст, то тулӯи офтоб намози нофиларо хондан макрӯҳ аст. Намозҳои нофиларо дар мазҳаби худмон, яъне то тулӯи офтоб намози нофила, вале қазо ки ҳукмаш воҷиб ай, мо метавонем ки баъди фарзи бомдода хонданам қазоёмона хондан гирем, дуруст аст. Баъди витр мехонӣ, пеш аз витр мехонӣ, албатта ба албат дурустанд. Ҳатто байни асру шом ҳам намози нофила ки худмон нест, кароҳият дорад, бо макрӯҳӣ аст, вале намози қазоиро агар байни асру шом ҳам ки хонем дуруст мешавад.